роҳбаладон ва ҳавонавардони ширкати Сомон Эйр аз 11 декабр фаъолияти худро бо либосҳои нави корӣ идома медиҳанд. Бино ба иттилои дафтари матбуоти ширкати ҳавопаймоӣ, ин либос бар асоси тарроҳии вижа омода шудааст. Либоси нави сурхранг, ки бо илҳом аз шакли миллии либоси тоҷикӣ таҳия шудааст, либоси қаблии ширкатро иваз мекунад. Либоси қаблӣ марҷонӣ ва нилобӣ бод омадааст, дар хабари дафтари матбуоти ширкат. Дар шарҳи рангҳо гуфта мешавад, ки ранги сурх ҳамчун рамзи анор, рамзи эҳёшавӣ интихоб шудааст. Анор бо риштаҳои тиллоӣ тасвир дода шуда ба либоси роҳбаладон зебогии бештар медиҳад. Бонувану мардони роҳбалад метавонанд аз маҷмӯи либосҳои расмии таҳия шуда юбка ё шимро интихоб кунанд. Нимтана ва куртаҳои сафеди мардона аз матои пахтагӣ духта шуданд. Кулоҳи махсус ва гарданбанд ҳам як бахши дигари сару либоси нави роҳбаладон мебошад. Ширкати ҳавоии Сомон Эйр парвозҳоро аз Тоҷикистон ба Олмон, Имороти Муттаҳидаи Арабӣ, Туркия, Чин, Русия, Қазоқистон ва Узбекистон анҷом медиҳад. парки ширкат аз ҳавопаймоҳои Боинг 737-300, 737-800 ва 737-900 иборат аст.